ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза 17 хонаҳои фурӯшианд ки аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонанд. арзону қимат ҳамаш ҳастак бародаро. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. ҳам як дона лайка барои пешравии канали мо боҷақе. худо нигаҳбон ту бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. марҳамат видеоро то охир тамошо кунед. барои дастгиритон ҳазор раҳмати калон. якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, гулбута. 2 сотиқ замин аст. 3 дар хонаҳай об свет доимӣ ҳаст. туалет, баняш дар даруни хонаҳай. нархшад 425 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, ина бештар маълумот дар рӯи экран бародаро навистагиай документош ҳамаш сада. ина бародаро хутон бинед вана ҳама чиза дорад. хай касоне ки мақсад харидори бародаро, нархаш 425 000 сомонӣ гуфтем. инсталляя машина ҳам дорад. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. марҳамат занг занед. дуюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи рудакӣ. 6 сотиқ замин аст. 3 дар хонаҳай об свет доимӣ ҳаст. туалет, баня дорад бародаро. боғам доштааст, камакак боғам доштааст. нархша 280 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. кухни детскирам дорад бародаро. ҳама чиза паштӣ дорад. ина хутон бинед, дастурат ҳастак. ина бародаро хутон бинед. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, 280 000 сомонии хона, марҳамат занг занед. хона арзон мешавад. сеюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи хуҷанд. 6 сотиқ замин аст. 3 дар хонаҳай бародаро. хона ҳоли рост каагӣ нестак. ами семинблокати чиндагиай тамом. гирд ваноҳош полнистай. об светш дар наздикиай. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед. нархаш 210 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. документош сада, ягон камбудӣ надорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. чорум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи ашт, деҳаи шойдон. 8 сотиқ заминай. 4 дар хонаҳай бародаро. фақат кришаш задагиай тамом, шкатур кардагиай. ҷулукам дорад, оби тари ҷулуки дигар ҷо об кашидагиай бародаро. об светиш доимӣ мега дар наздикишай об свет ҳастак. нархиш 105 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. панҷум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. 10 сотиқ заминаи бародаро. 9 дар хонаҳай об свет доимӣ ҳаст. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагиай бародаро. ҳама чизаш ҳастак, ягон камбудӣ надорад. туалет, баня, дигар чизорам дорад. ина бародаро хутон бинед. катаки ангуршам садай. нархаш 750 000 сомониш мега. нархи ҳами хонара 750 000 сомонӣ мега бародаро. мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед. бештар маълумотро соҳиби хона худаш мерасонад. хона беҳад ремонтош хуб кардагиан, ягон камбудӣ надорад. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ бародаро. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа. 2 сотиқ заминаи бародаро. 3 дар хонаҳай ва як калидор дорад. кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, об, барқ, падвалам дорад бародаро. аз бозори нехӣ 400 метр болотарай бародаро. аз бозори нехӣ. нархша 345 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ҳуҷҷатам дорад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин хона худаш пурсон шавед. хонаҳо ремонтош
конкрет на ягон камбудӣ надора бародаро. Фақат мехарӣ медрӯй зиндагӣ мекунӣ тамом. Марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, ноҳияи Кушониён. 8 сотиқ заминаи бародаро, 3 дар хона ҳайки оли фақат кришаш задагияи бародаро тамом. ина хитон бинед, кришаш задагияи тамом. нархша 250 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мега мешавад. ариқ да пешай ва да пироатам дорад. документош сада, ягон камбудӣ надорад. хона ина шифрои беҳтарин задагияй. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. нархаш 250 000 сомонӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Дӯстон. 8 сотиқ заминаи бародаро, 8 дар хона ҳай. 8 сотиқ замин, 8 дар хона. об свет доимӣ ҳаст. документош садай, ягон мега камбудӣ надора, фақат мехарӣ, медрӯи зиндагӣ мекунӣ. касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина 73 20 бародаро. хонаҳо пашти евраримон каагиянд. нархаш 270 000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касони харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. нӯҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. 28 сотиқ заминаи бародаро, 28 сотиқ. 5 дар хона. об свет доимӣ ҳаст. документ дорад, туалет бания ҳаст. кухнирам ҳаст. ягон камбудӣ надора хона. нархаш 300 000 сомоние ки ремонташ мақсад нормалия. ина оғилшам ҳаст. ремонташ нормалия. боғам дорад. нархаш 300 000 сомоние, бо савдо карда мешавад. касоне ки бародаро, харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин хона дастрас кунед. хона беҳтарин мега хона, ягон камбудӣ надора. даҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат, Истиқлол. 8 сотиқ заминай, 2 дар хона ҳай. каравотам дорад бародаро. об светаш ҳаст. алиш ба сексия, марҳамат мега. илтимос, одамои бекор занг назанед мега. мақсад конкретни харидор боше, занг занед. нархаш 220 000 сомонӣ ай. ҳуҷҷатам дорад, ягон камбудӣ хона надорад. ремонтош нормалиян. ина бародаро, хитон бинед. касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 220 000 сомонӣ нархи хона. марҳамат бародаро, занг занед. ёздаҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат. 15 сотиқ заминаи бародаро, 4 дар хона ҳай. об светаш дар доимӣ ҳастак мега. ина нигаҳ ки деҳқон кор кайсаст даминаи замин. деҳқон урра кор кардайсаст. нархаш 250 000 сомоние ки мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. документош садан мега, ягон камбудӣ надорад. марҳамат, касони харидори, занг занед, бештар маълумотро худаш мерасонад. дувоздаҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Восей. 4 сотиқ заминай, 6 дар хона ҳай. об светаш ҳаст. качаям доштааст бародаро мега. ягон камбудӣ надора. нархша 115 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро, дуста телевизор дора. нархаш 115 000 сомоние, бо савдо мешидааст. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. хона хубай мега, ягон камбудӣ надора, фақат медрӯи зиндагӣ мекунӣ. тамом. марҳамат, занг занед. сездаҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Гулистон, Қайрақум. 5 сотиқ заминаи бародаро, 3 дар хона ҳай. об светаш доимӣ ҳаст. хона ремонташ
нормалия миёна ҳай. Ина бародаро бинӣ ҳама чизи ову гармкунак ҳама чиза дорад. Нархша 175 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад 175 000 сомонӣ. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Марҳамат бештар маълумотро соҳиби хона дастрас кунед. Марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 14 хонаи фурӯшӣ. خانه قرار دارد در ناحیه دنغره. 7 سوتیق زمین، 6 در خانه. آب سویتش دائمی هست. راهی کلان در نزدیک راهی کلان ای. یگان کمبودی ندارد، حجت هم دارد. نرخش 350 000 سومانی میگه با سودا کرده میشود. این ремонтои хонаҳоро худтон бинед бародаро. کسانی که خریدار رقم ها در روی اکران شما مرحمت در علاقه باشید. برادر برای همه شما برای دستگیریتون هزار رحمت کلان. خداوند همتان نگهدار باشه برادر عزیز.